Салом алейкум, тамошобинони гиромӣ. Наконец-то дар канали Лайк ТЖК биромадем. Дар шаҳри Бирмингеми Англия қарор дорем, бародарони азиз. Давно, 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 қариб як сол зиёд шида буд, видео накардем, бародарони гиромӣ. Касе фуромӯшмон карда боша, ина бо пайдо шидем. Хоб, омадем дар Англия задем. Ҳамин кори фирма кард, 6 моҳ омадем. Дар шаҳри Бирмингем, шаҳри Бирмингем. Ин хеле мебинен, магазин рафтисем. Ина деревни даем, қишлоқа диден. Тишина, ягон пашан ҷиз биз намега. Погода ништяк ай. Ҳар рӯзи паси обеди борон мебора. Афтоба хай соз намебинӣ. Ҳам шамол рӯ ба гармӣ ай хай. Неки ҳамин қашхуб ки ҳама порядка, дидем. Ёк. Ҳама чётко. Дар бораи омадан як ҳаш то ҳамин ҳозира заявка додагим, то ҳозира як то ҳамин оман расидан ма як сол як моҳ шидаг да, як сол як моҳ зиёд шидаг. Заявка додем 8 моҳ ё 9 моҳ пас, 8 моҳ пас ответ додан. Рафтем хай Екатеринбург да, Москва да будем, Екатеринбург да чӣ кардем, собеседование гузарондему, баъд Тоҷикистон, ай Тоҷикистон баъд бо Қирғизистон. Чира визара ай Тоҷикистон гирифтем, Душанбе да спордем, течение ҳам 2 ҳафта да тайёр шуд, гирифтемуш. Билета хай гирифтем, билети туда обратно нагирифтем. Аввал брон кардем, брон обратно ш брон нашидак, гуфтанд ки билет бихарем. Билета харидем, бародарони азиз, рафтем Узбекистон, ай Ташкент рафтем. Як шаб хай уҷа гастисада истодем, группа 30 нафара будем, 30 нафар будем, ҳамин си чанд нафар буд. Короче, хай уҷа якҷоя як 20 нафармон будем, ба фикрам хеле будем. Рафтем, отеля снимать кардем, як шаб истодем. Шаби Рамазон буд, амо якум рӯзи чӣ буд, Алвидо буд, о шаби қадр буд. Уҷа гузарондем, баъд саҳарш қати соатҳои 11 буд, чанд буд, паридем, омадем Лондон, аэропорти Хитроу. Ина хонаро дидем, хел порядка, ором, ягон кас нест. Мегӯ ки хонада одам зиндагӣ намекунад. Ҳар кумиш як мошини дорад, мачима мошин слишком бисёр ибада не ки ягон одам наметавад дар кӯчо, дар қадои кӯча, дар ягон ҷо. Баъд, короче, омадем Хитроу да расидем. Хай, фирма автобус равон кард, омадем ними шав, қариб шав да расидем. Омадем, расидем дар фирма. Давоми видео да нишонатон метун, бардони азиз. Хоб, фирма помадорай, помидорай, помидорам олича помидор, ҳар намуд, калон, майдаш, ҳамаи намудуш ҳастай. Меёрам падонда, меёрам коробкада, пеш да ҳуиш метан, лентада, ай лента мегирӣ, кило мекаши, трозуда грамм, кило не, грамм қатиай, грамм мекашӣ, равон мекунӣ. Ҳам пусидагӣ мусидагиша хай се намуд лента, лента да мусоржа таша фармети, коробкачои пуркагита бо торгишта, бо коробкаи холи торги, торгиша ҳуй мети, қафо мера, пуркан, роиш мекунад. Короче, пешда меёран, чӣ мекунанд, пур мекунанд, пешда кор мекунанд. Як ҷуда мести, ай соати 7:30 кор сар мешава, 7:30 кор сар мешава то соати 2, 3, баъзе вақт 4, 5. Мо имрӯз ака то 5 кор кардем. Имрӯз чандама? 24 май. Имрӯз 24 май, 24-ум. То 5 ака кор кардем. Кор камтарак, бисёртарак буд, гуфтан кор кунем. Хай, кор хуб. Соати кори 5, 10 фунт 42 дира, 42 пенса, яъне 42, 42 пенс. Хуб, чӣ дорад ки фирма 55 фунт ҳафтажа платить мекунӣ, авқотат айхидат, тавақи косаву қошиқ, пиёлаву чӣ чизе ки ҳаста, ҳамаш айхидат мехарӣ, меёрӣ. Хай, ҷамъ шудем чор нафара, як караванда, як ҳами будка бигем ба чӣ хидмон, ду нафар, агар калон бошад, се нафар хоб мекунад. Аммо ду караван як чӣ метан, холодильник метан, суми свет метӣ, суми стиральный машина, агар истифода барӣ, стиральный машинада сум метӣ, суми ҳамаи чиша худат метӣ. Короче, ами ранге ки Хонаи хитайда, короче, ҳамаша айхидит истифода мебарӣ. Ту фақат ҳамин якум рӯз гуфтанд, ки як ҳафта ҷои хоб бесумай. Дигаш ҳамаш сум қатъи айхидит, короче. Одамое ки нав омагиянд, 2 ҳафта кор мекунанд, баъд 3 ҳафта ё як ҳафташона мета, як ҳафта задешка то ахира меса, то ахири рафтаншона задешка мешава, айне ки рафтанӣ шидан, баъд ҳам як ҳафтаи задешкара баъд метаншон. Короче, як ҳафта задешка дорастоншон. Баъди 2 ҳафта, баъд як ҳафта пас чӣ метан? Ойлик метан. Рӯзои панҷшанбева, душанбева ҳам хеле ҳадаф кунам. Хоб, ҳол бо дальше мерем, бо ягон ҷо интерес мебоша, бо камера мекунем. Ҷа кадоме ки хона раҳакӣ шава, ҳам тақала косаша мебара, магазини беуда мефурӯша, бо одами наомагӣ мерава, ҷа бо арзонтар мехараш. Хоб, инаҳа. Ин магазини Happy Letli бичим чи намечи гриле ношки дора. Ноз магазин намегирем кучи гапа. Хоб, ин обычный якта ов 1 фунт 25 пенс мешава, ки 11, 12, 13 сомонӣ метаҳам хеле да. Бира чӣ чизе ёфтӣ биги ҷура. Шир чанд сума? Ина шир намегирем? Я ина шир чанд литра? 2 литраш 1 фунт 99 пенс. 2 фунт, короче, 20, 22, 23 сомонӣ да. Лючка, мулючка. Ҳар хуш навиштагӣ нест, ки айна 2 фунт. Меҷи қиш хидаш қад я булючка мешавад. Ина доставка буда, чӣ буда? На, чизои мардума доставка мекунанд, мебаранд. Хонаро. О, ушалов ки саи дудиш промесе. Остановка, остановка не ки намедонӣ. Иҷа аз автобус меояд, намеояд. Ҳа? Ина дарвачошон. Интересный, ай натуре. Ин қирқ раҳакда меира нашобора. Ра даврои союзия ку чапарак, ҳам хеле қишлоқошон ай. Ӯ тақат мерем бо уста то мехӯрем. Уна тақат то мехӯрем, ба пас наиҷа чия? Рафти оле? Диди правилошон чапана ҳамаш. Чӣ бошад ами? Хона ами? Ранг на мачитои русоа. Яъне қавристон. Қавристон шунаи рави? Диди охи? Уна чунай. Чӣ мегӯянд ҳамун мачити русора? Нашови агар дар Москва мегардидам, калима буд дар даҳанат мепеча, фаромӯш мекунӣ рави. На. Ҳеҷ адо нашуд, боло қатӣ мерем. Нахоҳам як қишлоқак да гум шем. Хону хонаи фасон кардагӣ. Дидӣ? Слов. Слов чӣ мешавад? Шоу бара намехонӣ, ам мактаба бугӯ англисиро, баъд биёй охи, а? Ина бачаҳако, кадоме ки мехеза меоя, фиртин Москваро бизанем, биёна шоу бара. Иҷа ҷонона, ҳамин трассада мебура, як мошин мегзара, мегӯи ко бизо омада. Омӯхта шуда дига. Дар дил ҳамун тарс ҷо гирифта, ягона шоу бара. Паҳли урусо бачино карданд, ки дар дилмон ҷо гирифтаем тарс ваҳс. Ин хона чай кага тораш? Хас хас қати пишондагия, баъд сетка қати маҳкам каргия, чётко баъд омагия. Дидӣ? Я. Наи караванои ҷои хоб монай. Наи караванода хоб мекунем, якум, дуюм, нав сеюмаш. Хай наи ҷода мебуроям берунам да автобуса бегая мешинан. Чапара гирифтаги падон қади. Хай уснуш ҷангале. Онҷа стадиони футбол монай. Рӯзои ҳафтоӣ насиб боша, пасои кор мебуроем, футбол мекунем. Автобусҳо қати куми аэропорт мерава, аэропорт меоя, автобусҳо қати меораншон. Хай аэропорт мора ба мо автобуси савз овардаам, қади буд ба фикрам. Онҷа стадион монай. Ина инҷа мезанем калавпӯст. Ина наи караванода ҳамаш пашти тоҷикан, наиҷа ҳамаш тоҷикай. Хай ида хай ҳам украинкан ба фикрам дора, занак украинкан, дигаш ҳамаш тоҷикан. Ина наиҷада, ина иҷадани украино ҳамун чиан, короче, болгарсон ба фикрам. У завод ҷои корай, короче, ҷои кор томатай, помидорам, олича помидоран, хишай ангура меораншон, як чӯи дароз дора, айди тарафшанан ҳам оличавори олича помидорай. Як маҳшар дора, мекашӣ, кило мекашӣ, қитило кушта бор мекунӣ, ҳамаш я размер лентада фур метӣ, упаковкаш мекунад, бо падонда мезананшон, мебараншон. Иҷа ҳам рӯзи борони ай доимона шовбара. Ака хунук нестае, иҷа фақат ҳамун шамол доштааст. Ҳамун шамол боша, афтобам боша, шамол боша, ях мекунӣ. Инам хеле бачаако. Ина ҷои хова дидем. Кор ҳамин хелае ки соати 7:30 мебуроем, соати 7:30 корда сар мекунем, мебуроем корда. Ана то соатҳои баъзе вақт то соатҳои 2, то соатҳои 3, имрӯз то 4 кор кардем. Хай рӯзи 18 омадем, 19 ҳам кор накардем, рӯзи 20 буд, рӯзи 20 буд ё 21, 20 буд ба фикрам, корда даромадем. Инам хеле инаҷа трассаи калон, оли устунош бо рафта рафта камера мекунем. Ина поляи футбол. Футбол мекунӣ, кайф мекунӣ. Яки